Ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикои канали Автолайф. Суроб ҳастам. Имрӯз қарор дорем дар мошин бозори Душанбе ба якчанд мошинои беҳтаринро ба навор гирифтагием ва кӯшиш мекунем ҳама рӯза он мошиное ки шумо гуфтагӣ ҳастед мо ба навор гирифта барои шуморо пешкаш бигардонем. Фақат дастгӯйро фаромӯш намекунем. Касое ки бори аввал дар канали мо ҳастанд, ҳатман дар канал обуна шавед ва лайкро дариқ надорен. ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. Саломат ва зинда бошед. Range Rover воқӯи валдаро соли 2007 май ҳарём 3.5 газа бензин евро 4 газам зардагиам барама тамошо мекунем. ҳуҷҷат танировкаш як соли дига ҳаст. масъалаи кузов мотор хадавош ама 4 та балон нав валдаро то салон шак бигирем. салон шак тамошо кунем. автопилот дорам. автомат монитор андроид задагиам. блюк чхолун нав салон тоза аксар мошинчас ҳастан беҳтарин. кафлан тамошош кунем. чанд сумака махкин? 125 000 сомонӣ бо муомила дора бародаро. срочна фурӯши мақсад сум дар кораи бародада. срочна фурӯши нақшам қадар қимат нест. мақсад харидор бошем бо муомила дора. номери телефон табгӣ монем 556 556 15 93 занг мезанем. бештар бо маълумот мегирем. бо муомила намешавад. салом ба ҳамаи бародаро ва подписчикои канали Автолайф. инҷо улами чхоло аз магазини Автолайф аст ки бо нархи арзон шумо метавонед дастрас кунед ва инчунин шумо метавонед заказ кунед ва доставка ба тамоми шаҳр ноҳияи Тоҷикистона ройгон аст. ва адреси магазини мо бародаро шаҳри Душанбе автоцентр дарини прокати шассе даем ва тамоми ин чхоло мебинед ки тамоми ин чхолое ки шумо дида истодаед ҳама бо нархи оптои барои шуморо ҳисоб карда мешавад. биё ту ба Автолайф пулод намешава ҳайф. мошина фасон бикун душман бина кина кайф. фаҳмидӣ бародарҷон, биё нахе чхолоро биза. зимистон шидеса гармак мегардид. саломат бошед. Astra 8 соли 2006 сол 4 та балони нав дискоза ва дискои айхидаш як сола ҳуҷҷат мотораш 1.8 оз салонша сиёнка мекунем бинем. на салонаш як сола ҳуҷҷат тайинировка дора бо чихел даст даем дута дари пеш электропакет мултирул дора. кондиционерш кор мекунад. коробка механика ҳай. нақш чанд қаяка 85 000 бо муомила дора. номеротон чанд ака? номеромона 9000 7000 583 метавонед зан занем бо муомила кунед. зефира б соли 2006 сол моторш 1.6 простой 4 та балони нав дискоза ва дискои айхидшон. мошин состоянии вагон мошин тамоман гаштагӣ нест. на салонша сиёнка мекунем бинем. на салонаш
چه دست دادم دو تا در پیش الکتراپاکت کنسانرش کار میکنه مولتی رول کار میکنه коробка механика های نرخش 85,000 сомон номерошон бародаро 938 69 77 71 метавонед зан занем бо муомила кунем Астраҷи солаш 2001 сол 4 та балони нав дискоза ва дисковаи худаш мотори 6 газу бензин як сола ҳуҷҷат мошин на салонша сиёнка мекунем бинен на салонаш چه گذشته داریم دو تا در پیش الکتراپاکتان کنسانرش کار میکنه коробкаш механика های نقش چند خواهد 75,000 با سودو میشود نمرشون 989 08 95 96 میتونه زن زنیم با معامله کنید مرسدس بنز سالش 94 سال موتورش 1.8 4 балони нав газу бензин гази евро 4 ماشین аксола ҳуҷҷат дора бо салонша сиёнка мекунем бо бинем на салонаш хеле дай содаем даро электропакетан салон лукс не бародаро кондиционерш кор мекуна коробкаш автоматика ҳай ҳар чор дар электропакет нархи чанд қайра чанда 55,000 бо муомила дорам номерашон 989 08 95 96 метавонед занг занем бо муомила кунед Nexi солаш 94 сол мотори 6 газу бензин 4 та балони нав диско заводской айхадаш номерош бадархан на салонша сиёнка мекунем бинем на салонаш хеле даст додаем даро электропакетам кондиционерш кор мекуна коробка механика ҳай нархш чанд қаяка нархш 22,000 бо савдо мешава номеротон чанд ака 900 80 80 63 метавонед зан занем бо муомила кунед Opel Vectra 97 сол 4 та балони нав диско заводской айхадаш як сола ҳуҷҷат моториш 1.6 газу бензин номерош падарка оз на салонша сиёнка мекунем бинем на салонаш чек даст додаем дата дар пеш электропакет коробкаш механика ҳай кондиционерш кор мекуна нархш чанд қаяка 20,000 бо муомила дора номеротон чанд ака 900 01 36 80 метавонед зан занем бо муомила кунед салом ба ҳамаи бародару ва подписчикои канали Автолайф. Инҷо Улави Чиходу аз магазини Автолайф аст ки бо нархи арзон шумо метавонед дастрас кунед ва инчунин шумо метавонед
заказ кунед ва дастафка ба тамоми шаҳрноҳои тоҷикистона ройгун астад ва адреси магазини мо бародаро шаҳри душанбе автоцентр дарини прокати шассе даем ва тамоми ин чиходо мебинед ки тамоми ин чиходое ки шумо дида истодаен ҳама бо нархи оқтои барои шуморо ҳисоб карда мешавад. биё ту ба автолайф пулод намешава ҳайф мошина фасон бикун душман бина кина кайф. фаҳмидӣ бародарҷон, биё нахе чиходоро биза зимистон шидеса гармак мегардид. саломат бошед.